ҳамада салом алейкум бародари азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯз мо гап мезанем дар бораи 12 мошин ва як хонаи фурӯшӣ. Навора буди хат охира тамошо мекунем. Дӯстон, дастгирии моро фаромӯш намекунем. Шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавен ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунен дар канали мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ва моро авон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон дӯстон миннат дорем. фикротонро ҳатман дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 154 сомони тоҷикӣ. рафтем. якум мошини фурӯшӣ аст бародаро. Opel Astra F соли барориш 1996, кузов универсал, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. Мошин гуфтай равған намехӯрад, дуд намекунад, чашкиёш, рамаш, кафидагӣ, сваркаш дагӣ нестай, кондитсионер дора, гази таблетка дора, фавран фурӯхта мешавад, камтарак гуфтай кор дора, қарор дора. Мошин дар шаҳри Хуҷанд бародарон, ақша боша гуфтесай 26000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 169000 рубл. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дуюм мошини фурӯшӣ аст BMW 3 серия S соли барориш 2000 сол, кузов седан, ранг боша сиёҳ, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин гуфтай 100% ягон дард надорад, срочно сум дар кора. барои мо мефурӯшум то моҳи октябр гуфтай мошин ҳуҷҷат дора. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. нархи мошинҳо боша гуфтесай бародаро 32000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 28000 рубл. марҳамат занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкгузориро фаромӯш накунед дӯстон ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯшӣ аст Opel Astra F соли барориш 1998, кузов хэтчбек, ранг боша серебристӣ, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, кондитсионер дора, ҳуҷҷатош то 20.06.2021 ҳастай. таъмировкаш гуфтай тамом шудагиаст, срочно фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон, наҳақша боша гуфтесай 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 175000 рубл. харидор ин боша савдо мешавад, савдо фақат дар пеши мошин. марҳамат шахсони мошинхар, занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ Daewoo Lacetti соли барориш 2008, кузов седан, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, кондитсионер дора. хулоса гуфтай мошин ягон камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтесай 34000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 221000 рубл. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва ногуфта намона бародаро ки шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, рақамҳои мо мисли ҳар вақтам дар рӯи экран меброяд, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. панҷум мошини фурӯшӣ аст бародаро. Lada Priora соли барориш 2012, кузов седан, ранг боша кабуд, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега документош 1 сола ҳастай, таъмировка 4 моҳи дига, кондитсионер дора, 4 баллони нав дора, электропакет кор мекунад дора, сентрзамок, ходовой губкаш ҳамаш кадагия, ягон камбудӣ надора. мошин тозаи задагӣ пусидагӣ надора, срочно фурӯхта мешавад. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтесай бародаро 35500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 231000 рубл. харидор аниқ боша мега савдо мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара ҳай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва мегзарем ба эълони шашум. як хонаи фурӯшӣ дорем. хонаи фурӯши мо қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Ҷартепа бародаро. чӣ қадар дар расм мебинем шароити хонаро. хона хуба гуфтай шароиташ 4 дар хона гуфтай, кухниш дар даруни хона ҳастай, обу свет доимӣ ҳастай, срочно фурӯхта мешавад, сум дар кора гуфтай. нархи хонаро боша гуфтесай бародаро 150000 сомони тоҷикӣ
ки бо рубли русӣ мешавад 977,000 рубл. Харидори аниқ боша бо мега маслиҳат мекунем. марҳамат рақамҳои соҳиби хона бародаро дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби хона дарёфт кунед. Хонаи хубай, марҳамат, занг занед. ва ҳафтум мошини фурӯши Mazda Nexia соли барориш 1995, кузов седан, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор гирифта, чашкиёш кафидагӣ нест, ҳуҷҷатош то моҳи октябри соли 2021 ҳаст. оинаҳои қафош гуфта танировка дора, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтесай бародаро 18000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 117,000 рубл. харидори аниқ боша гуфта савдо кардан мешавад. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва ҳаштум мошини фурӯши Opel Vectra B соли барориш 1996, кузов седан, ранг боша кабуд, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. мега хадавои 100%, мотор масалан намехӯрад, ягон камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин бениҳоят тоза гуфта қарор дорад. мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтесай 25000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 162000 рубл. харидори аниқ боша савдо кардан мешавад. савдо дар пеши мошин. марҳамат, шахсони мошинхар, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг мезанем ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт мекунем. даҳум мошини фурӯши мо аст Opel Astra F соли барориш 1996, кузов хэтчбек, ранг боша сафед, моториш 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. қарор дорад мошин дар ноҳияи Кони Бодом. нархша боша гуфтесай 28000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 182000 рубл. алиш гуфта арзонам мешавад, алишам кардан мешавад. марҳамат, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед, маслиҳат кунед ва мошина харидорӣ кунед. даҳум мошини фурӯши Mercedes-Benz V124 соли барориш 1998, кузов седан, рангаш боша мокри асфалт, мотор D, сӯзишворӣ боша дизел, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад гуфта фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Хуҷанд бародарон. нархша боша гуфтесай 21000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 136000 рубл. харидори аниқ боша гуфта савдо мешавад. марҳамат, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши мо аст Volkswagen Golf соли барориш 1998, кузов хэтчбек, рангаш боша серебристӣ, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар ноҳияи Истаравшан бародаро. нархша боша гуфтесай 20000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 130000 рубл. харидори аниқ боша савдо кардан мешавад. марҳамат, шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо аст BMW 3 Serie S соли барориш 1999, кузов седан, ранг боша сиёҳ, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш механика. мошин гуфта тенҷи бадай ҳама чӣ дорад, 100%, мотор, коробкаш, кондитсионераш. хулоса мошин дар ҳолати беҳтарин гуфта қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтесай 37000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 241000 рубл. харидори аниқ боша гуфта савдо мешавад. марҳамат, шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва харидорӣ кунед. ва мегзарем ба эълони 13 Nissan Altima соли барориш 2002, кузов седан, ранг боша серебристӣ, мотор 2.5, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка автомат. мошин гуфта дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка, хадавои балонош 100%, салон кожни, сиденё лифт, мултирул, апогреф, сиденё краска соза, гази евро 4 дорад. 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошин фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон. нархша боша гуфтесай
26000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 168000 рубл. марҳамат, шахсони мошинхар, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқаи хелди ҳисоби мошин дарёфт кунед. Чӣ хеле дар раст мебинед мошини хуб ай бародаро, марҳамат, занг занед. ва дар ҳамин ҷо бародаро эълонҳои имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки то охира тамошо кардед. бародаро дастгирии моро фаромӯш намекунед. мо сирпас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навбари оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.